Салом алейкум. Ирӯзи дароз ман банди корҳои хонагӣ будам. Нам группа медром я зана гав задистай коргари ширкати Фаберлик. Коргарора гуфтестай ки ҳама духтаракҳои атомира файрод куне корда биёянд да ширкати Фаберлик кор кунанд, ба хотире ки ширкати атомира андоз иҷозати кушодашавиша надодай. Мо ира уже фаҳмидем гуфтай. Хотя ман худам ҳама ҷода сторис кардам ки ҳам хали ситуация шуд. Ман ҷода рафтам ки андоз мега ки намекушоед не. Гуфтам коргарош ҳам гап мезананд ки рӯҳияи одаморо мешикананд. Мақсад кор кардани боши мегӯ бекор накунам. Лекин баъди вай бо ман сторис кардам ки кормандони кумитаи андоз модар мисол занг задан гуфтам биёем мо қати шумо суҳбат кунем ва кард айтани вай бо чанд таи дигаи ай вай коргарда болотарош гуфтам ки хай ами рамазони буд. Гуфтам ку нисои тарелки буд ё ки чӣ ман намедонам падгария чӣ рукуш мо омадем расидем анами барои ами гуфта ки хай нодуруст фаҳмидаи шуморо ва мора муовини якуми кумита худаш қабул кард, худаш даъват кард ва гуфт ки чӣ ҳуҷҷате ки дар кораи ман барои Корея роӣ кунам ҳамашда мусоидат мекунам ва хеле хурсандам ки ҳамаха ширкатҳое ки дар давлатҳои дигар фаъолият мекунанд дар Америка, дар Европа бозорҳои уҷадро омадагиянд таваҷҷӯҳ ба бозори Тоҷикистон кардагиянд. Ин суханҳои худи муовини кумита буд ва ҳама ҷониба гуфт ман дастгирӣ мекунам барое ки тамоми ами сохторҳо мақоми зан дар ҷомеа баланд бардоштанаш да ҳамеша кӯшиш мекунанд ва ман низ гуфт худам шахсан шумода ёрдам мекунам барои кушода кардани ҳамин ширкат дар Тоҷикистон. барои ҳамин занҳои азиз, занҳое ки именно оз галасавоша бемонанд дар ширкати Фаберлик фаъолият мекунен, ман намедонам шумо чӣ хурсанд шуде ки ширкати атомӣ кушода намешавад? Не, шумо нодуруст фаҳмидем. Наоборот, ҳозир ҳама мақомотое ки сар кор доранд кушодашавии ширкат кати именно ширкате ки ай Корея Тоҷикистон мебиёяд ҳама гуна қати мо мусоидат кардистиянд ва мо ба зудӣ кушода мешавем ва сатҳи мо уже аллакай дига сатҳ мешавад. Барои ҳамин фақат шумо тамошо кунед, ҳеҷ кор кардан дар кор нест. Одамои мо агар раванд дар ширкати Фаберлик кор кунанд марҳамат баре мо зид нестем, не ки массова ай ширкати Фаберлик атоми мебиёянд мо бо мегем бре наёед мо як галаем нашад одам мода проблема нестай. Бовар мекунед ман ҳар рӯз мепартофтам ку 65-66 ҳазор таи 70 ҳазор одам айда мо регистра